Афсонаи халқи тоҷик Аваз. Рӯзе писархонди Гуруғлӣ Аваз баъд аз шикори дарозмуддат, аз задухӯрдҳои пурхатари танбатан бо шеру паланг монда шуда, ба чамбули мастон бармегашт. Ҳаво тафсон буд. Аз ҳар тори мӯи сиёҳу ҷингилаи Аваз обу арақ мерехт. Ӯро махсусан ташнагии ҷигарсӯз азоб медод. Паҳлавон аспи бадпои худро тез ронда, раҳораҳ чашмаеро ҷустуҷӯ мекард. Аз паҳлӯи кӯҳе шилдироси об ба гӯшаш расид. Вай шитобон ба лаби чашма расид. Дар назди чашма духтаре кӯзаашро аз об пур мекард. Авази ташна кӯзаи пуробро аз дасти духтар гирифту ба нӯшидан даромад. Духтар зуд ба кӯза чанг зад. Лаби кӯза аз лаби Аваз канда нашуд. «Эй ҷавони нозанин, аз куҷо омада истодаӣ?» бигуфт духтар. «Аз шикор, духтари нозанин», посух дод паҳлавон, ки ташнагиаш ҳанӯз нашикаста буд ва боз кӯзаро ба сар кашид. Духтар дубора ба кӯза чанг зада, онро ба даст гирифту аз ҷавон, ки ҳанӯз ташнагиаш пурра нашикаста буд, пурсид: «Ба куҷо рафта истодаӣ?» Аваз ҷавобе нагуфт. Ташна ки буд, боз кӯзаро аз чанголи пурқуввати духтар раҳо карду нӯшидан гирифт. Духтар бетоқатона ӯро саволборон кард: «Ту ба назарам ҷавони далер менамоӣ. Номат чист?» Саволборон ба Аваз нафорид. Вай дасти рости калону пурқуввати худро мушт карда, духтари хираву якравро заданӣ шуд. Духтар ба ҷои он ки гурезад, ба паҳлавон наздик шуда, бо камоли ҷасорат ба чашмони ӯ нигоҳ карда гуфт: «Ваҳ, чӣ чашмони сеҳрангезу зебо! Оҳ, чӣ қадар чеҳраи назаррабое! Худоё, ин чӣ нигоҳи далеронаи паҳлавоне!» Бо шунидани ин суханон ғазаби Аваз рафт шуд. Ҷойи онро меҳру шавқати ҳаловатбахш фаро гирифт. «Ту, эй духтар, бо ин ҳусну ҷамолат чӣ ном дорӣ? Духтари кӣ ҳастӣ? Бошандаи куҷоӣ?» ба духтар бо меҳр нигариста пурсид Аваз. «Номам Ширмоҳу духтари подабонам», посух дод духтар. «Бошандаи ҳо ана он деҳа», ба сӯи дарахтзоре ишора кард, ки дар паҳлӯи кӯҳ хонаҳои аҳолии деҳаро ба оғӯш гирифта буд. «Ширмоҳ, ман туро барои густохият ҷазо додани будам. Чаро нагузоштӣ, ки бемалол об нӯшида тафси ҷигарамро паст кунам?» Табассуми ширине дар лабони Аваз гиреҳ хӯрд. «Ин бесабаб набуд», хандаи ширин кард Ширмоҳ. «Дидам, ки ту ба обу арақ ғӯтида хеле ташна мондаӣ. Аз офат нигоҳ доштанӣ шудам. Дар чунин ҳолат нӯшидани оби сард барои одам хатарнок аст». «Фаҳмидам», гуфт Аваз. «Ту бо ин ҳусни расоят боз бо ақлу доно ҳам будаӣ. Акнун ба саволҳои ту ҷавоб медиҳам. Аз шикор омада истодаам ва ба чамбули мастон, ба пеши паҳлавони номдор Гуруғлӣ меравам». «Ба чамбули мастон мегӯӣ?» ҳайрон шуд духтар. «Ту дар он ҷо Аваз паҳлавонро мебинӣ?» «Чӣ, магар ту ҳам номи Авазро шунидаӣ?» гуфт паҳлавон бо меҳр нигариста. «Номи Аваз паҳлавонро кӣ нашунидааст? Корнамоҳиҳои ӯро аз 7 то 70 сола медонанд», бо чашмони оташбор ба Аваз ҷавоб гардонд духтар. «Ин тавр бошад, интизор бош. Дери нагузашта Аваз ба ин ҷо меояду дар пеши ақли расои тую ҷамоли зебои ту сархам мекунад», гуфт паҳлавон ва чолокона ба аспаш савор шуда, дар як лаҳза аз назар ғоиб шуд. Духтар аз паси ӯ бо меҳр нигоҳ кард. Аваз дар пойтахти сарзамини сулҳу адолатпарвар Чамбули мастон баъд аз дидори модари меҳрубонаш ба ҳузури падархонаш Гуруғлӣ рафт. Ҳанӯз мулоқоти гарму ҷӯшони писару падар ба охир нарасида, чопарҳо хабар оварданд, ки душманон ба сарҳади мамлакат ҳуҷум кардаанд. Бисёр деҳаҳоро ғорат кардаанд, мардумро кушта, зану духтарони зеборо бо зӯрӣ гирифта бурдаанд. Аваз ин хабари нохушро шунида, аз ҷояш хест. «Падари азиз», гуфт ӯ ба Гуруғлӣ, «рухсат бидиҳед, рафта ҳамватанонамонро озод кунам». Гуруғлӣ ба писархондаш роҳи сафеду барори кор хоста, иҷозат дод. Аваз аз он ҷо ба пеши модараш омада, аз ӯ дуо гирифт ва баромада рафт. Рафта рафта ба ҳамон деҳае расид, ки Шермоҳ зиндагӣ мекард. Киштзору полезҳои атрофи деҳа поймол, хонаҳои аҳолӣ вайрону хароб шуда буданд. Дар деҳа танҳо одамони бемору пир ва бачаҳои хурдсол монда буданд. Мӯйсафедон ба Аваз нақл карданд, ки дастаи одамони савораю силоҳдор ногаҳ ба деҳа ҳамла карда, чизу чораи мардумро ғорат карданд ва мардону занони ҷавонро баста бурданд. Аваз дар бораи Шермоҳ пурсид. «Эҳ, напурс», оҳи вазнин кашид як пирамард. «Шермоҳи далери мо бо ғоратгарон мардонавор даст ба гиребон шуда, якчанд тоашро кушт, чанд тои дигарашро маҷрӯҳ кард, аммо дар охир ӯро зада захмдор карданд ва дасту пояшро баста гирифта бо худ бурданд». Аваз ба кадом тараф рафтани душманонро муайян карда, ба роҳ даромад. Вай аз сарҳади мамлакат берун шуда, ба сарзамини душман расид. Аз гуфтаи сокинони деҳаи сарҳади ин мамлакат маълум шуд, ки лашкари Қафлоншоҳ ба мамлакати онҳо ҳамла оварда, ҷанговаронро мағлуб ва ҳамаро ғорат карда, ҳоло пойтахти онҳоро муҳосира кардаанд. Аваз либоси худу афзоли аспашро дигар кард ва худро бузургтар сохта, сӯи пойтахти Дурманподшоҳ роҳ пеш гирифт. Гирдогирди шаҳр ба хаймазоре мубаддал шуда буд. Лашкари Қафлон чун муру малах шаҳрро печонида, пай дар пай ҳамла мекарданд. Аваз ба хаймаҳо наздик шуда, қаландарвор «Ё дӯст» гуфта, суруди қаландарӣ хонд. Ӯро дастгир карданду ба пеши Қафлонподшоҳ бурданд. «Ту кистӣ ва аз куҷо омадаӣ?» ғазаболуд пурсид подшоҳ. «Ман як қаландари ломаконам», ҷавоб дод Аваз. «Не, ту ҷосуси Гуруғлӣ ҳастӣ», гуфт яке аз надимони подшоҳ. «Мумкин, ин худи Аваз бошад», гуфт надими дигар. «Ӯро ҷазо додан дар кор», фарёд кард вазири Қафлон. «Шумо бесабаб ин хел фикр накунед», далерона гуфт Аваз. «Ман дар ҳақиқат як дарвеши ҳақирам. Имрӯз ин ҷо, фардо ҷойи дигар, макону манзиле надорам». Подшоҳ бисёр пурсуков карда, боварӣ ҳосил намуд, ки Аваз қаландари бенаво аст ва ӯро раҳо кард. Аваз суруди қаландаронро хонда хонда ба шаҳр дохил шуд. Ба Дурманподшоҳ хабар доданд, ки қаландаре пайдо шудаасту дар бораи лашкари Қафлон суруд мехонад. Подшоҳ фармуд, ки зуд ӯро гирифта биёранд. Аваз худро ба подшоҳ шиносонд. «Эй паҳлавони номдор», гуфт подшоҳ, «ин Қафлони макор мамлакати моро бераҳмона ғорат карда, бисёриҳоро кушт. Ман ба ёрии шумо омадаам», гуфт Аваз. «Бояд ин Қафлони ғоратгарро несту нобуд кунем, вагарна амон намеёбем». Баъди ин мулоқот Аваз либоси ҷангӣ пӯшиду ба аспи бодпояш савор шуда, мисли гурги ба рама дарафтода ба лашкари Қафлон ҳамла намуд. Лашкари душман Аваз будани ӯро фаҳмида, чун галла аз ҳуҷуми шер рамид. Қафлонро воҳима пахш кард. Аммо ӯ ба бешумории лашкараш умед баста, фармон дод, ки ба Аваз ҳуҷум кунанд. Аваз аспи вафодорашро медавонду чапу росту пасу пеш шамшер мезад. Тану сари душманон ба замин ғел мехӯрд. Қафлон дид, ки ҷангро бой дод, рӯ ба гурез ниҳод. Аваз уқобвор ӯро таъқиб намуда, дастгир кард ва ба дасту пояш чилбур андохт. Ҳалқаи банд ба сари Қафлон даромада, гарданашро хафа кард. Аскарони Дурманподшоҳ ҳам расиданд. Онҳо ҷангиёни дар ҳоли гурези Қафлонро таъқиб карданд. Аваз Қафлони дастгиршударо ба ихтиёри Дурманподшоҳ равон кард. Паҳлавон бо ёрии дурманҳо дасту пои асиронро кушод. Паҳлавони ҷасуру бебок, ту моро аз маргу бадбахтӣ наҷот додӣ. Мо то абад аз ту миннатдорем, ба гӯши Аваз овози шиносе расид. Дар дили баҳодур шарораи умед барқ зад. Вай давида ба сӯи овоз рафт. Ин ҳамон духтари подабон Ширмоҳ буд, ки бо дасту пои занҷирбанд дар паҳлӯи хиргоҳе қарор дошт. Аваз ӯро бардошт ва аввалин бор дар умраш аз рӯи лолагуни духтар бо камоли меҳру муҳаббат бӯса гирифт. Дурманподшоҳ ба Аваз миннатдории худро изҳор карда, ӯро тантанавор гусел кард. Халқи дурман дар ҳама ҷо Авази зафармандро бо хушнудии зиёд пешвоз мегирифтанду хайрамақдам мегуфтанд. Аваз ба чамбули мастон омада, эълон кард, ки вай Шермоҳи нозанинро ба занӣ мегирад. Баъд аз чанд вақт Шермоҳ ду писари барно таваллуд кард. Ба яке Нуралӣ ва ба дигаре Шералӣ ном монд. Баъд аз ин воқеа мамлакати сулҳпарвари чамбули мастон муддати дуру дароз аз ҳуҷуми ғоратгарон эмин монд. Ана ҳамин буд афсонаи Аваз. Шоду фирӯз бошед.